ассалому алайкум тамошобинони азизи муҳтарам, иншоалло ки хуб сиҳат саломат ҳастен. Моҳи шарифи Рамазон муборак. қурби асъори миллӣ имрӯз 9 апрел. Бародарони азизи муҳтарам, 100 евро ҳамагӣ 8793 рубл. азизони ман, 100 доллари Ёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 8085 рубл мебошад. бародарони азиз, 100 евро 1349 сомонӣ ва як дона 100 доллари Ёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 1240 сомонӣ. зудтар майда кунед ки доллар евро хест бо. ва 5000 бародаро як донааш дар Имон Интернешнл 775 сомонӣ. як дона 2000 рубла 310 сомонӣ. мутаассифона курс хеле хамид. бародарони азизи ма, 1000 рубле дар Имон Интернешнл 156 сомону 50 дирам. рӯзҳои наздик иншоалло бо курс мехеза. Тавҳид банк 155 сомону 50 дирам. Алиф банк 1000 рублеш 155 сомону 50 дирам. лайкҳоро зер кунед бародаро. ва азизони ман, бонки Эсхата 154 сомону 50 дирам мебошад. Амонат банк 1000 рубле 155 сомону 60 дирам. бародаро, иншоаллоҳ рӯзҳои душанбе сешанбе курс бо хоҳад боло рафт. Орион банк 153 сомону 60 дирам. то моҳои июна ҳамихе мерава иншоаллоҳ. душанбе сити айдина тоозиро ҳамихе истодай биақлакай чия 155 сомонӣ. Спитамен банк бошад 1000 рубле 155 50. худо нигаҳбонтон. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед.